таҷдиди хоҷагиҳои калон ба хоҷагиҳои хурди деҳқониву кооперативҳои истеҳсолӣ натиҷаи нек ба бор оварда, дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат сокинон заминҳои дар ихтиёр доштаро оқилонаву самаранок истифода бурда, дар беҳдошти рӯзгор ва баланд бардоштани иқтисоди хоҷагиҳо саҳми назаррас мегузоранд. оилаи ҳакимовҳо ҳанӯз аз солҳои 1976 инҷониб дар ҷамоати деҳоти ҳалеварди ноҳияи ҷалолиддини балхӣ зиндагӣ карда, аз насл ба насл ҳама фарзандон пешаи кишоварзиро идома медиҳанд. фарзанди калони оила Иброҳим Ҳакимов 60 сол умр дорад. дар идомаи корҳои неки падару амакҳояш рӯзгори худ ва бародаронро бо меҳнати софдилона пеш мебарад. соли 2010 ҳудуди 3 гектарро бо нияти ташкили боғ ҷудо карда хоҷагии деҳқонии Амонро таъсис доданд, ки то ба имрӯз қисмате аз дарахтони мевадиҳанда хушк шуданд ва лозим донистанд, ки қисмеро аз нав барқарор созанд. ниҳолони шафтолии амрикоӣ, гелос ва дигар намуд мевагиҳои ба қавли ин боғбони бо таҷриба бозоргузар дар минтақаи онҳо нашунамои хуб мекунад ва самараи дилхоҳ ба бор меорад. аз ин рӯ ният доранд, ки марҳила ба марҳила ба ҷои дарахтони бисёрсолаи камҳосил ниҳолони пайвандии серҳосил шинонанд. соли 2010 ҳамихел қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон баромад аз ҳисоби асосгори сулҳ ваҳдати миллии пешвои миллат муҳтарам президенти кишвар эмомали раҳмон, ки соҳаи боғдорӣ инкишоф дода шавад. ба падари мо дар ҳамин калхоз тракторчӣ кор мекард. аз ҳисоби ҳамун хоҷагиҳои худ мо 3 гектар замин мо ҳамҷа гирифтем ва сам гузоштем, ки ҳамина ба боғ табдил кием. кори мо амалӣ шуд. соли 2010 мо аз ҷумла 500 та бехи анор, 100 та ниҳоли зардолу аз навгилими шаҳри Исфара оварда шуд. гелоси шаҳри Ҳисор дар ҳаминҷа шинондем ва боқимондаи ҳаминаш ҳафтолу кардем ва баъд олуболу. истифодаи оқилонаву самараноки замин дар хоҷагии деҳқонии Амон хуб мушоҳида мешавад. дар 50 сотихи хоҷагии номбурда 500 ниҳоли анор парвариш меёфт, ки аз он давоми чанд сол ҳосили фаровон мегирифтанд. аммо сардиҳои зимистони соли гузашта ба мо хисорот овард. ҳамаи анорзор хушк шудаву аз нав барои барқарории он заҳмат кашида истодаем, мегӯяд бародари ӯ Носирҷон Ҳакимов. ҳадаф аз меҳнати арзанда карданро ин кишоварзӣ бо таҷриба дар беҳдошти рӯзгори худ ва бародарон, беҳтар кардани сатҳи зиндагӣ ва таъмини амнияти озуқавории кишвар медонад, ки баҳри расидан ба инҳо ҳамарӯза дар талошанд. Мамадшариф Нуралӣ, Абдуқаввар Одина, Намузали Эргаш, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Ахбор.